салом дӯстон, навори имрӯзаи мо давоми навор оиди доначаҳои рӯй, тарзи табобати онҳо мешавад. Дар навори гузашта мо оиди доначаҳои рӯй, сабаби пайдоиши онҳо маълумот дода будем. Агар онро тамошо накарда бошед, дар зери видео ссилкаашро мегузорам, тамошо кунед. Навори имрӯзаи моро то охир тамошо кунед, чунки дар ин навор мо якчанд намуд кремҳоро ба шумо мисол мебиёрем, ки метавонанд доначаҳои рӯйро нест кунанд. аллакай медонед, ки тарзи ҳаёти солим, истифода бурдани меваю сабзавот ва кам кардани ширинӣ, хӯрокҳои хамирӣ метавонанд, ки доначаҳои рӯйро хело кам кунанд. Кремҳо бошад, кремҳо низ фоида мекунанд, вале аз хотир набароред, ки дар ин видео кремҳои тавсия дода мешаванд, онҳо метавонанд, ки аз умум гирифта шудаанд ва метавонанд, ки ба як хел шахсон нафоранд, метавонанд, ки аллергический реакция дошта бошанд ва ба ҳама шахс як хел 100% ёрдам намекунад. То 80-70% метавонад, ки ёрдам кунад, доначаҳоро кам кунад. барое ки 100% ҳамаи чиз фоида кунад, шумо бояд ҳам тарзи ҳаёти солим баред, ҳам бисёртар сабзавот истифода баред ва ҳам кремҳоро истифода баред, ки бар як результати муайян биёед. акнун мегузарем ба крем, гел ва маҳлулҳое, ки барои рӯ тавсия дода мешаванд. Якум ин гел базирон. Ин гел хусусиятҳои зидди микробӣ дорад ва барои аз нав барқароршавии пӯсти рӯй мусоидат мекунад. Пӯсти рӯйро бо кислород пур мекунад ва аз ҳад зиёд ҳосил шудани равғани пӯстро камтар мекунад. ин гелро шумо ҳама рӯза дар як рӯз 1 ё 2 маротиба пеш аз оне ки дастуриятонро тоза мешӯед, метавонед истифода баред. фоиданокияш, яъне эффекташ баъди 4 ҳафтаи истифода бурдан, яъне баъди 1 моҳ маълум мешавад. Тамоман гум мекунад ҳамаи доначаҳоро баъди 3 моҳ. аз хотир набароред, ки ҳама намуд кремҳоро ва ҳамин базиронро низ инчунин аз ҳад зиёд чакидан мумкин нест, ба миқдори муайян, на кам ва на зиёд. чунки аз ҳад зиёд чакидан метавонад, ки ягон хел реаксияҳоро ба вуҷуд биёрад ва ё ин ки обратный эффект ҳамон доначаҳои рӯйро зиёдтар кунад. дуюм ин Cleansit S гел. дар таркиби ин гел ду намуд дору мебошад, ҳам антибиотик, ҳам адапален. ин гел ҳам камидона, яъне доначаҳое ки дар зери пӯст ҳастанд ва ҳам доначаҳое ки дар болои пӯстанд, яъне наракҳоро метавонад, ки нест кунад. вале аз хотир набароред, ки ҳангоми истифодаи ин гел шумо наметавонед, ки дигар намуд кремҳое, ки дар таркибашон антибиотик доранд, истифода баред. Cleansit-ро шумо як рӯз 1 маротиба пеш аз хоб, ҳангоме ки дастуриятонро тоза мешӯед, метавонед, ки истифода баред. муҳлати истифодабарияш то 3 моҳ аст. Якум эффекташ баъди 2 ҳафта аллакай бояд маълум шавад. сеюм ин Skinaren крем ва ҳам метавонед, ки гелашам аст, гелашам истифода баред. кадомеаш, ки ба шумо қулайтар бошад. дар таркибаш кислотаҳои махсус дорад, ки доначаҳои рӯйро метавонанд, ки хушк карда кам кунанд. агар Skinaren-ро ҳама рӯза истифода баред шумо, якум эффекташ баъди 4 ҳафта маълум мешавад. агар доначаҳои рӯи шумо на он қадар бисёр бошанд, яъне камтар бошанд, шумо метавонед аз цинковая мазь, салициловая мазь ва серная мазь истифода баред. тарзи истифодабарияш мисли дигар ҳамон кремҳо мебошад. дар як рӯз 1-2 маротиба пеш аз оне ки баъди оне ки дастуриятонро тоза мешӯед. ба ғайр аз ин шумо метавонед, ки салициловый спирт гирифта ҳамон ҷойҳое, ки дар тамоми рӯй нею ҷойҳое, ки донача ҳаст, дар ҳамон доначаҳо камаки салициловый спирт шакед. метавонад, ки доначаҳои рӯи шуморо тезтар хушк кунад. ҳамаи ин доруҳое буданд, ки шумо метавонед аз дорухонаҳо дастрас кунед. аз косметологический уход бошад, шумо метавонед, ки худатон мувофиқи пӯсти худатон ягон хел крем, скраб ва ягон чизи дигар истифода баред. ва дар як ҳафта шумо метавонед 1 бор аз скраб истифода баред. дар як ҳафта 2 бор метавонед, ки маскаҳои гуногун кунед, ки ҳолати пӯсти рӯятонро беҳтар гардонад. агар аз усулҳои хонагӣ бошад, шумо метавонед, ки ромашка, шалфей ва аз ҳама нағзаш чӯи кабудро дам карда мегузоред, ки хунук шавад ва онро ба кубикакое ки аст, ба фикрам дар яхдонҳои ҳамин чиз вуҷуд дорад, барои ях кардан мегузоранд. дар ҳамон кубикако рехта мегузоред, ки ях кунад. ҳамин кубикакоро дар ҳавои гармӣ бошад, агар масалан тобистон, шумо метавонед ҳам саҳар, ҳам бегоҳ 1 кубикро гирифта ба рӯи худ молед, то ҳамон ях об шудана. дар зимистон бошад, ҳамагӣ 1 бор кардан дар кор. чунин процедура сужает поры, намемонад, ки доначаҳо дар рӯятон зиёдтар пайдо шаванд ва пӯсти рӯи шуморо таранг ва беҳтар мекунанд.
дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, фикрҳои худро дар комментариҳо баён созед, лайкҳои худро фаромӯш насозед, наворро бо қадри имкон ба дӯстонатон равон кунед, то ки онҳо низ аз маълумотҳои фоиданок бохабар шаванд. Саломат бошед.